ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори як чанал мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дам ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника ва маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои 8851225 WhatsApp имо дорад. маромад сурат маълумот шуд рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Hatchback, грузовой Gazelle, Toyota Vitz аст, сеячкаҳои объёмӣ, сеячкаҳои простой, Toyota Corolla 1 аст бо нархи арзон, ВАЗ 2107, Opel Astra G ва дигар мошино аст, ки бо нархҳои арзон қабул кардем. мошинои боркаш ва мошинои майда, ҳар гуна мошин. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза 111 сомонӣ аст, ки мо шуд навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед. маромад, рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ҳо бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. якум мошини фурӯшии имрӯза аст баъдрон, ки Opel Astra F аст, ки дар кузифи Hatchback ҳам алишӣ, ҳам фурӯшӣ. алишӣ ба мошино ки дар территорияи Россия боша алиш мешавад. ҳозир бо дигар маълумотша мефаҳмонем. соли барои 1996 сӯзишвориш газ бензин, моториш 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага ходовой дорад, салон тоза, балон ҳолати корӣ. Hatchbackча хеле ки даст як одамда гаштеса. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир ва фурӯхта мешавад бо нархи 32000 сомонӣ. дӯстони азиз, бо муомила дорад ва дар Россия бошад бо сумми русикати 380000 рубл мегӯяд соҳибаш бо муомила дорад, ё ки ба ягон мошинои территорияи Россия буда алиш мешавад. ғайраи 07, ғайраи 014 ва 099 дигар ҳамон мошинои дар Россия боша алиш мешавад. агар ки тарафҳои Новосибирск ҳам тарафода боша бо хубтарак аст, яъне ки хай общим ҳамин территорияи Россияда боша, ҳамин Hatchback Тоҷикистон ба мошинои Россия буда алиш мешавад. сумаки 32000 сомон бо муомила дорад. хоб промои рақамҳои Россия ки кор мекунад ва рақамҳошон дар WhatsApp дорам. балонош мегӯяд 80%. дӯстони азиз, хоб мошин моторш мегӯяд соза, мегӯяд навкадагӣ, общин мошинита тайёра, мегӯяд фақат ҳай мекунӣ. маромад вариантҳои алишӣ боша алишӣ кунед, вариантҳое ки сумакӣ боша сумакӣ, мошин дар Қумсангир дигар маълумотша метавонед аз рақамҳо гиред. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Газели грузовой аст, баъдрон ки грузовой Gazelle аст, ки срочно фурӯхта мешавад. солшана гуфта сӯзишвориш мегӯяд газ бензинай, объём моторш мегӯяд 4.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳам газ ҳам бензинаш мегӯяд кор мекунад. грузовой Gazelle қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. дӯстони азиз, хоб балонош мегӯяд 60% аст, ҳуҷҷатам дорад, мегӯяд намедонам Gazelle манижа боша, ки ҳамин хеле маълумот. дӯстони азиз, татофсай нархаш 55000 сомонӣ аст, мегӯяд бо муомила дорад. 55 дар ноҳияи Файзобод савдои хубам мешавад, срочно сум дар курай. промои рақамҳои мегафони Тоҷикистон дар рақамҳошон WhatsApp доранд. мошинча мегӯяд тозака хеле ки даст як одамда гаштеса. кадоми шумо хали грузовой Gazelle ки лозим боша, маромад дигар маълумотҳои пурраша гирин. хоҳен дар WhatsApp шумо нависед, хоҳен промои дар рақамҳошон кор мекунад. мошинча мегӯяд ҳолати хуб омада, мегӯяд бин маъқул шид, бо ягон сум муомила дорад. маромад дигар маълумотша гирин. ва шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, чизе ки барои реклама кардан боша, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Mercedes-Benz C-клас аст ба дар он ки сечка объёмни соли 46 1998 аст ки сӯзишфуреш бензини холӣ объём атоша 2.8 гуфтага аст соҳибаш намедонам ки хато кардага ки намедонам маълумотам хел наистиям. Коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 дискови рамашка 4 таблонаи 90%, 8 моҳи дига ҳуҷҷат, салон тоза дӯстони азиз ва алиша мешавад. Нархи мошин мега 75 та мегам бо муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе да сечка объём дӯстони азиз 304 кожни салонае. Хоб кадоме шумо ки маъқул боша маълумот рақамошон дар поёни видео ҳаста метавонед дар рақамошон занг занед ё дар WhatsApp нависед. Агар шумо давомхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардам бошад маълумот пешкаш кунем мо реклама мекунем. Лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва наворо то охираш тамошо кунед. Аз шумо хоҳиш кардам силикаи навори моро дар дигар сайтҳое ки дорем ҳамин силикаша падлисаш кунед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz аст ба дар он ки соли 46 2009 сол аст ки сӯзишфуреш бензини холӣ объём мотораш 1 литра коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега срочна сум нарка мега ягом айб надорад. Ходовой 100%, кондиционер дорад, ҳуҷҷатош мега 1 сола, 4 балон мегӯяд пачка, старт стоп, задни камера, мошин мегӯяд хулоса соза фақат ҳай мекунӣ. Нархи мошина мега 58 та мегам бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамош рақамои мегафон аст. Кадоме шумо ки лозим аст маромат занг занед. Коробка автомат, мотор як дӯстони азиз, бензини холӣ, мошин мега чотка бе ягон расход. Хоб маромат дигар маълумотои пурраша аз худашон гиред ва шумо аз кадом маркаи мошине ки лозим бошад дар таги видеои мо нависед. Агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. Шумо лайкора фаромӯш накунед, гузоред ва наворо то охираш тамошо кунед, силкаи навори моро падилчаш кунед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст ба дар он ки бояд таҳиядига Mercedes-Benz C-клас сечка объёмни соли 46 1999 сӯзишфуреш газ бензин объём мотораш 8 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Номеро транзит, кондиционераш мега кор мекунад, ҳуҷҷатош мега хай нав буд шудаги 4 диска балон ҳолати корӣ свети сафед. Нархи мошина мега 55 та мегам бо савдо муомилаи хуб мегад мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад инашам дар территорияи шаҳрда. Рақамошон мегафон аст. Кадометон ки маъқул аст маромат занг занед, бештар маълумот гиред. алиш намешавад тоқа суми холӣ. Маромат рақамошон дар поёни видео, бештар маълумот аз худашон. Шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст ба дар он ки Toyota Camry 2 аст ки соли 46 2007 сол сӯзишфуреш бензини холӣ объём мотораш 2.4 литра коробкаш автоматаи мошин мега сайсани чотка светои инам хеле металлик серебристи 4 диска кондиционер электропакет ҳамаи намуд комфорт диска писка балон ҳолати корӣ. Нархи мошин мега 87000 сомонӣ аст мега бо савдо ҳам дорад. хоб рақамошон тисел аст. Дигар маълумотои пурраша аз рақамо поёмда гиред. Маромат. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузови караван универсал соли 46 1994 сӯзишфуреш газ бензин мотор 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега ҳолати хуби техникӣ да қарор дорад. ҳуҷҷатои мошин мега буд шудага инам хеле свет 94 сол мошин мега ҳолати хуби техникӣ да ягон расходча нафта бохтон бо тариқи телефон пурсед. Нархи мошина мега 18000 мегам бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Рақамошон тисел аст. хоб метавонед занг занед дигар маълумоти пурра аниқша аз рақамо поёмда гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 аст ба дар он ки мошинаи советский молодёжни чихеле ки дар комментария хоҳиш кардем соли 46 2004 сол сӯзишфуреш газ бензин мотор 1.6 литри простой коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. инашам ҳуҷҷатош мега будшага балонша средняя свети сафед. Нархи мошин мега 10000 сомон аст бо савдо муомила дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 10000 сомон светои сафед 2004 сол рақамошон мегафон аст. ягон расходча нагуфта дӯстон кадометон ки мехарем бештари маълумота аз рақамои поёмда маромат гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ба дар он ки Opel Astra G аст ки дар кузови хэтчбек светои намхели асфальтни свет сиё соли 46 2003 сол мега соҳибшон сӯзишфуреш бензини холӣ объём мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
2003 сол кожни салон, нархи мошин 45000 сомон аст ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. 45 та бо муомила доштааст. ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан барои маълумотҳои зиёдтар дар рақамҳои поёмда занг занед, бештар маълумотша гиред. То қад суми холӣ гуфтага аст, алиш палиш намешавад, ягон расходшам нагуфтиам. бештар маълумот аз худашон. дӯстони азиз, шумо агар амхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон маҳсул, ягон компания, ягон аппарат чизе ки барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумотшо рӯй кунем, мо рекламаи хуб карда мемонем. мегзарем ба даҳҳо мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Toyota Corolla 1 ҳастае ки сирочна. соли 26/2006 сол сӯишфарёш бензини холӣ, объём моториш 1.5 литра, коробка автомата, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин салон тоза, кондитсионер, электропакет, коробка автомат, мошин мега система мега чотка. нархи мошина мега 58 мега соҳибаш, нархи мошин 58600 бо савдо дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. 2006 сол дӯстони азиз, нархи мошин 58500 бегам мехел, рақамошон аст мегафон. кадоми шумо ки мехарем бештар маълумоти пурраша аз худашо гиред. балонош пачка, инам хали светои сиёҳа, мошин мега чотка, то қад суми холия мега алиш палиш намеша ва мега илтимос харидори аниқ мега занг занам. барои ман дигар маълумотша аз худашо гиред. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.